салом, бо озоди онлайн ҳастед. ин ҳафта вокунишҳоро ба оташ задани осияи 6 сола ва эҳтимоли татбиқи сценарияи қазоқистон дар тоҷикистон мегӯем. ҳодиса дар ана ҳамин макон рух додааст ва духтарча баъди сӯхтан пойҳояшро аз банд озод карда давида меравад ба сӯи хонаи амакаш. ҳодисаи оташзадани осия дар ҳудуди ноҳияи синои пойтахт бисёриҳоро такон дод. дар ҳоле ки додситонӣ гуфтааст ба таҳқиқи ҳодиса оғоз кард, корбарон волидони 3 навраси гумонбар ва волидони осияро айбдор карданд. ҳолати бемор дар айни замон вазнин мемонд. шаҳриябону аҳтамзод дар вебсайти радиои озодӣ навишт: кани қонуни масъулияти падару модар, бигзор ҷавоби ин фарзандҳоро бидиҳанд. Фарзандро тарбия кардан наметавонед? чаро таваллуд мекунед? ясмина дар инстаграм навиштааст ки дар ин ҳодиса волидони духтар низ бегуноҳ нестанд. вай навиштааст: ба иззати нафси касе намерасам, лекин аввал гуноҳи модари духтар аст ки фарзандашро беназорат гузоштааст. аммо маҳинка, корбари дигари саҳифаи радиои озодӣ дар инстаграм, аз он нигаронӣ мекунад ки наход кӯдакон дар ватани худ, дар назди хонаи худ натавонанд бехатар бозӣ кунанд. бисёриҳо хостори ҷазои сахт нисбат ба 3 нобулиға шуданд ки мақомот онҳоро дар даст доштан ба ин ҷиноят муттаҳам мекунанд. армитие навиштааст: агар ин кӯдаконро ҷазо диҳанд, вазъашон бадтар хоҳад шуд. вай мепурсад: агар дар синфҳои 3, 5 ва 7 мехонанд ва онҳоро маҳкам кунанд, асабашон бадтар мешавад. вақте дубора озод мешаванд, чӣ кор мекунанд? мавзӯи дигари сербаҳс дар вебсайти радиои озодӣ масъалаи интиқоли қудрат дар кишварҳои осиёи марказӣ аст. солҳои гузашта дар баробари қазоқистон сценарияҳои гуногуни интиқоли қудрат ба вориси тахт мушоҳида шуд. гурӯҳе аз корбарон дар вебсайти радиои озодӣ навиштанд ки ҳар касе бошад муҳим ғами мардумро хӯрад. аз ҷумла ватандӯст гуфтааст: бигзор нафаре шавад ки сулҳу суботро нигоҳ дошта тавонаду сидқан фикри халқи камбағалро намояд. дар ҳоле ки баҳсҳо дар ин бора идома дорад, як корбаре аз Русия шоҳиди сӯхторе шудааст ки ин видеоро ба мо фиристодааст. шумо ҳам бетараф набошед, назари худро ба мо бигӯед ба воситаи WhatsApp, Telegram, Viber ва ё имо ба ин шумора ки мебинед.